дар моддаи тафсиршаванда баъд аз мафҳуми ҳуқуқбунёд истилоҳи дунявӣ омадааст. давлати дунявӣ чунин давлатест ки дар он ҳеҷ як дину мазҳаб ҳатмӣ ё худ афзалиянок ҳисобида намешавад. дар ҷумҳурии тоҷикистон ягон дин ба ҳайси дини давлатӣ ва расмӣ шинохта нашудааст. ҳама дину мазҳабҳо дар доираи муқаррароти мазҳабҳо ҳуқуқи баробарии мавҷудиятӣ доранд. шаҳрвандони тоҷикистон новобаста аз он ки ба кадом дин пайравӣ мекунанд комилан баробар ҳуқуқ мебошанд. дар ягон ҳуҷҷати давлатӣ диндор будан ё набудани шахс қайд карда намешавад. ташкилотҳои динӣ аз давлат ҷудо буда ба кори он мудохила намекунанд. ҳамин тавр нишонаҳои асосии давлати дунявиро ба тариқи зал метавон тасниф кард. маънии дахолати иттиҳодияи динӣ ба фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ, аз ҷониби давлат эътироф нашудани мундариҷаи ҳуқуқии санадҳо ва қоидаҳои динӣ ҳамчун сарчашмаи ҳуқуқ, баробарҳуқуқии мавҷудияти динҳо. нисбат ба озодии виҷдони шаҳрвандон давлат мудохила намекунад ва иттиҳодияи динӣ низ дар навбати худ ба корҳои давлат ва фаъолияти мақомоти давлатӣ дахолат намекунанд. ҷудо будани иттиҳодияи динӣ аз давлат ҳаргиз маънои онро надорад ки гӯё ташкилотҳои динӣ ба давлат ҳамкорӣ намекарда бошанд. конститутсия барои эътиқоди динӣ ва фаъолияти динӣ ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандонро маҳдуд намекунад. танҳо он иттиҳоди ҷамъиятӣ манъ карда мешаванд ки нажодпарастию миллатгароӣ, хусумат, бадбинии иҷтимоӣ ва мазҳабиро тарғиб мекунанд ва ё барои боздорӣ сарнагун кардани сохтори конститутсионӣ ва ташкили гурӯҳҳои мусаллаҳ даъват менамоянд. давлат дар он маврид ба фаъолияти ташкилотҳои динӣ дахолат мекунад ки агар ба ҳуқуқу озодиҳои дигар шаҳрвандон, низом ва суботи сиёсӣ ва амнияти иҷтимоӣ таҳдиди хатар эҷод карда бошанд. ниҳоят охирин мафҳуме ки дар қисми аввали моддаи тафсиршаванда омадааст, давлати ягона яъне унитарӣ будани ҷумҳурии тоҷикистон аст. маънои ягона будани тоҷикистон дар он ифода меёбад ки он мақоми олии намояндагии иҷроия ва судӣ барои тамоми кишвар умумӣ дорад. як конститутсия, як низоми қонунгузорӣ ва шаҳрвандии ягона мавҷуд аст. дар тоҷикистон низоми ягонаи пул, сиёсати ягонаи қарзӣ ва андоз ҷорист. қисмҳои таркибии давлат яъне вилояту шаҳру ноҳияҳо дорои соҳибихтиёрӣ буда наметавонанд. вобаста ба тобеият аз мақоми марказӣ давлатҳои ягона мутамарказ ва ғайримутамарказ мешаванд. тоҷикистон аз ин ҷиҳат давлати мутамаркази ягонаест, зеро сарвари мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ аз марказ таъин карда мешавад. масалан раиси вилояти мухтори кӯчистони бадахшон, вилоят, шаҳри душанбе, шаҳр ва ноҳияро президент таъин ва озод мекунад ва ба таздиқи маҷлиси вакилони халқи дахлдор пешниҳод менамояд. мувофиқи моддаи 7 конститутсияи тоҷикистон аз вилояти мухтори кӯчистони бадахшон вилоятҳо, шаҳрҳо, ноҳияҳо, шаҳраҳо ва деҳаҳо иборат аст. дигар хусусияти давлати ягонаи муҳим ҳамин аст ки қувваҳои мусаллаҳи ягона дорад ки аз ҷониби мақомоти марказии ҳокимияти давлатӣ идора карда мешавад.